ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарон ва ҳаводорони шабакаи Корвони Умр. Ба шабакаи мо хушомадед. Дӯстон, агар шумо ба шабакаи мо нав меҳмон шуда бошед, пас ба канал обуна шуданро фаромӯш накунед. Агар видеонаварҳои мо ба шумо писанд омада бошад, гузоштани лайкро низ аз хотир набароред, то ин ки аз ин наварҳои мо дигарро ҳам бохабар шаванд. дӯстони азиз, касоне ки дар Федератсияи Русия ҳастанд, мехоҳанд регистратсия кунанд, ба шумо нафареро пешниҳод мекунам ки ба талабот ҷавобгӯ ҳаст, зеро бисёре регистратсияҳо айни ҳол дар вақти гирифтани патент тоза набаромада истодааст. шумо ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг зада аз номи шабакаи мо Корвони Умр гап занед, бо шумо бо нархи қулай дар тӯли 3 максимум 4 рӯз дастрас карда медиҳад. рақамҳое ки шумо дар рӯи экран мебинед имо WhatsApp, Viber, Telegram ҳаст. регистратсияи шуморо дар тӯли 3-4 рӯз 100% карда медиҳад ва ягон мушкилие нахоҳад шуд. зуд бош, фурсатро аз даст маде. дар Иерусалим, яъне дар Қуддус қабреро кушоданд ва мегуфтанд ки исо алайҳиссалом дафн карда шудааст. мову шумо медонем ки исо алайҳиссалом вафот накардааст. худованд ӯ зотро бар ҳузури худ бардошта гирифта бурд. аммо дар Қуддус бошад қабреро боз карданд ки ин қабр 1500 сол пеш бо санги мармар маҳкам буд. соли гузашта олами христианҳо қарор карданд, аммо қабрро кушода натавонистанд. сабаб ин буд ки бо санги мармар маҳкам шуда буд. барои ин қабрро кушодан 60 соат вақт сарф карданд. қабр бошад дар байни як калисо ҷо шуда буд. археологҳо бо далелҳои пешина кор пеш бурданд. дар навиштаҳои христианӣ ки онҳо назорат карда баромаданд, гӯё ки исо алайҳиссалом дар ҳамин қабр дафн шуда бошад. аммо дар асл ин қабр соли 326 аз сӯи модари император Константин сохта шуда буд. баъд аз кушодани ин қабр аз дохил чизе набаромад. онҳо кофтукоф карданд, аммо ғайр аз 2 санги калон чизе набаромада буд. ин далел ба он аст ки исо алайҳиссалом бо амри худо зинда бар осмон рафтанаш мебошад.